баъзе аз зодагони Осиёи Марказӣ аз ҷумла Тоҷикистон шикоят доранд, ки дар назди идораи муҳоҷирати шаҳри Томски Русия нирӯҳои вижаи пулис онҳоро латту карда аз электрошокер ва дубинка ё калтаки резинӣ истифода намудаанд. Ин ҳодиса дар пайи навбатпоӣ ва таҷаммӯи зиёди муҳоҷирону донишҷӯёни хориҷӣ рӯзи 9 январи имсол рух додааст. Мақомоти пулиси Томск расман дар ин бора ҳарфе нагуфта, рӯзи 13 январ ба хабарнигорони бахши Русияи радиои озодӣ ба шарҳи расмӣ дар вебсайташон ишора карданд. Дар он ҷо дар бораи таҷаммӯи зиёди хориҷиҳо дар назди идораи муҳоҷирати Томск навишта шуда, аммо дар мавриди истифода аз электрошокеру дубинка чизе гуфта нашудааст. Насим муҳоҷири тоҷик мегӯяд, дар он рӯз барои гирифтани иҷозаи иқомат ба идораи муҳоҷирати Томск рафта буд. ӯ гуфт ба сараш ба дубинка задаанд. Насим 1 сол боз дар Русия кор мекунад ва маҷбур аст иҷозаи иқомат бигирад, аммо ҳодисаи 9 январ нагузошт ба мақсадаш бирасад. Насим гуфт ӯ кӯшиш мекунад дар Русия ба таври қонунӣ зиндагӣ ва кор кунад. Дар як моҳ тақрибан 20 000 рубл мегирам, 5 000 он пули хона иҷора аст, 5 000 дигарашро ба наздикон мефиристам, ба 3,5 000 рубл патент мегирам ва бо боқимонда зиндагӣ мекунам, гуфт ӯ. Навбати бузург дар назди идораи муҳоҷирати Томск рӯзи 9 январи имсол бинобар талаботи зиёд ба квотаи шаҳрвандони хориҷӣ ба амал омад. Бино ба амри ҳукумати Русия ба вилояти Томск танҳо барои 1000 нафар шаҳрванд барои зиндагии муваққат дар ин вилоят квота ҷудо шудааст. Бо умеди гирифтани ин иҷозат, ки дар як сол як бор дода мешавад, одамон аз 1 январ ба навбатпоӣ сар карданд. Фаъолон як рӯйхати иборат аз 800 нафарро тартиб доданд, ки шомил шудагон ҳар рӯз ҳасту нест мешуданд. Аммо рӯзи аввали қабули аризаҳо барои ба даст овардани иҷозаи муваққат, яъне 9 январ, дар соати 6 субҳ якбора беш аз 2000 нафар омаданд. Дар ин миён донишҷӯ низ буданд, ки барои таҳсил ба Томск омадаанд. онҳое ки қаблан рӯйхат шуда буданд, баъд даромадгоҳ наздик шуда натавонистанд. ҳарҷу марҷ шурӯъ шуд ва шоҳидон ин ҳамаро ба телефон сабт мекарданд. ба ҷои ҳодиса нирӯҳои омон ва сарбозони ростгвардия ҳозир шуда даромадгоҳи идораи муҳоҷиратро бастанд. Пулис аз электрошокер ва калтаки резинӣ ба кор гирифтааст. рӯзи дигар дар ҳукумати вилоят ҷаласаи фаврӣ даъват карданд. ба ҷуз аз мансабдорон, намояндагони ҷамъиятҳои ақалиятҳои миллӣ даъват шуда буданд. онҳо аз ҳукумат ба ин суол посух гирифтанӣ буданд: чаро муҳоҷироне, ки талош доранд тибқи қонун зиндагӣ кунанд, боз ҳам дар Русия қонуншикан ва мазлум боқӣ мемонанд. дар ҳамин ҳол раҳбарони ҷамъиятҳои дигар яке аз омилҳои нарасидани квотаҳо барои муҳоҷиронро низ ошкор карданд. онҳо гуфтанд, ки баъзе афрод ҳар яке аз квотаҳоро ба қимати 20 000 рублӣ ва ба таври як луфт харида баъдан дар минтақаи дигар мефурӯшанд. дар вилояти Томск ҳазорҳо муҳоҷири корӣ зиндагӣ мекунад. аксари онҳо зодагони Осиёи Марказӣ ҳастанд. баъзе аз муҳоҷирон дар сохтмон кор мекунанду бархеи дигар тиҷорати хур доранд. ин шаҳри донишҷӯён ҳам ҳаст. дар он ҷо танҳо аз Узбекистон 2000 нафар таҳсил доранд. ба таваҷҷӯҳ ба ин, раҳбарони ҷамъияти муҳоҷирон дар Томск мегӯянд, бояд шумораи квота барои шаҳрвандони хориҷӣ дар он ҷо бештар ҷудо шавад, то барои ҳама кифоят кунад, вагарна чунин вазъият идома хоҳад ёфт.